ҷавонони бонангу номуси ватан аз тарбияи мактаби далериву шуҷоат, яъне хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ гузашта, қарзи муқаддаси фарзандӣ ва рисолати мардонагии худро адо намуданд ва борҳо собит сохтанд, ки артиши миллӣ дар ҳимояи манфиатҳои миллӣ, муқаддасоти давлати соҳиби истиқлол ва таъмини амнияти давлат ва ҷомеа бо сарбаландӣ баромада метавонанд. мо ба ҳисси баланди миллӣ ва матонату мардонагии хизматчони ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистони озод эътимод дорем ва бо ифтихору итминон иброз медорем, ки онҳо минбаъд низ истиқлолу озодии ватани маҳбубамон, амнияти давлат ва суботу оромии мардуми моро чун сипари боэътимод ҳимоя мекунанд. раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд.